Ту чо кардӣ, ҳа? Ман ҳозир нафаҳмидам. Чо кардӣ ту ҳозир? Мебахшид, гуфтам ку. Не, ту ҳозир чо кардӣ? Мебахшид. Не, дига телефон накун ман ба. Хай, ман рафтам. Исти. Э, Заринҷон, чихе чокар, иқа бенастроение. Чува ҷанг кардӣ ваки? Ё ягон кас ки туя қапид ме? Не, охи. Ха, чокар набошад. Ё шаб занит фуромадӣ ме? Не, тем зайн мефуромад. Чокар набошад. Ё ягон ҷо рафта аввай напурсида рафтӣ ме? Ё ябор ҷимистон ман гап занам. Чокар. Динами боғанда сурат гирифтем де ҳардумон мумкин. Сони ман имрӯз Инстаграм монам. Отметка када айсам буромдааст. Ҳамин дига телефон накун гуфта ихи. А рост када иштааст. Писарбача имхи намешад кун. То намхи кардӣ мезарӣ? Манам айку. То миқада умед надоштам. Ту одам намешид. Чизе и? Ҳардут қӯйш қарамиш кун, фаҳмидиме? Хушбахт шавитон.